салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро, бо ман имрӯз дар бораи миноксидил шумо дар маълумот метавонам. Ба чӣ хотир бародаро? Ба хотире ки бародаро гуфтанд ки мо миноксидил 5% истифода бурдем, баромад дар ҳақиқат результат дода, не ки рехт. Ба чӣ хотир рехт бародаро? боз мо маълумот метавонам. мега шодкаш қатъи хои давид истифода бурдум, хушрӯ баромад. баъдан 6 моҳ рафта, 6 моҳ пас рехт. бародаро, ин курс 6 моҳ 6 моҳ личени мекунӣ. иранги ҳамун дарахте ки навниҳоле ки мешнуниш як бор овуш метӣ, ҳамун мечаспа дар ҳақиқатан. агар дига аҳамиятш нади овуш нади, ӯ дига намесавза, қоқ мешава мерава. ришам ба монанди ҳамуай. ира 3 моҳ 5% вале истифода мебарӣ. 3 моҳи дига 15%. ба мизароли аввал истифода мебарӣ 5%. чанд қадар ки риш баромад. вақте ки мебинӣ ки мисол ранги маварина баромада, торош боригоҳӣ ка баромада, дига дар кор нест дар шодка мизароли кадан. фақат дига ира мекунӣ, риша лезва намезанӣ, лезва ҳоли мекана мегирад. лезва умуман истифода набарӣ бародаро. мошинка қатъи як қатъи пастаяне бигиринаш, вақте ки баромад фақат ами миноксидил акнеш тамом. кадем буд кадем 6 моҳ иншоалло ки риш ҳам бақувват, ҳам хушрӯ мебояд, дига ягом чӣ намешава бародаро, на мереза, на ягом чӣ. ва боз бародаро дору овардем айн намуд маз барои бародарое ки ришон ҷингала кудрияе, барои ҳамо бародаро овардем. ай мегирӣ мешаки бародаро нихеле бародаро ира мегирӣ ҳар рӯз саҳар бега мешаки шонаш мекунӣ, мешаки шона мекунӣ. иншоалло оҳиста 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 мориша рост мекуна, рижд мекуна, дигариш ҷингалак намешавад. бародаро, боқӣ дар паноҳи худованд бошен. аллоҳ ҳаматон нигаҳбон боша. одамое ки адреси моро намедонанд, мо дар метро шолковский микрорайон первоимай қарор дорем бародаро. ин номерое ки дар экран мебинед, номерои мо занг бизанед, иншоалло ки бародаро мо дар хизматем. худованд ҳаматон нигаҳбон бошад.